салом ба ҳама. имрӯз мо дар бораи биткоин гап мезанем ки он арзон шуда истодааст ва прогноз мебошад, прогноз мекунем, яъне ки пешгӯӣ мекунем, ҷода анализ мекунем ва пешгӯӣ мекунем. Биткоин арзон шуда истодааст аз сабабе ки дар уровни 42000, яъне ки $42000 инвестирои крупни биткоинро фурӯхтанро сар карданд. Барои ҳамин он арзон шуданро сар кард ва паникаи одамҳоям фурӯхтанро сар карданд. Барои ҳамон арзон шуда истодааст. Пеш аз ин биткоин вақте ки хеста истода буд, капитализатсияи биткоин, яъне ки одамҳо гузоштагишон $620,000 и $620 миллиард буд. дар ҳозира вақт бошад $589 миллиард шудагӣ аст, яъне ки кам шудагӣ аст. Барои ҳамон биткоин ҳам арзон шуда истодааст. Ва чӣ мешавад дар биткоин? Дар ҳозир $31,000, дар уровни $31,000 истодагӣ аст. Ва агар ки мо историяи гузаштаашро бинем, агар историяи гузаштааш ҳам ҳамин хел буд, яъне ки бисёр, яъне ки тез хестагӣ буд, яъне ки тез қимат шудагӣ буд ва арзон шуданро сар кард. Дар историяи гузаштагиш мо мебинем, мо дида будем ки ду вай дорад. Модел поглашения меган, дута свечка пайдо шудагӣ аст, ки баъд аз он биткоин арзон шуданро сар кард. Дар ҳозира вақт ҳам дида мешавад ки ин модел поглашения пайдо шуда истодааст. Агар ки ин пайдо шавад, дар оянда мумкин ки он омадан, яъне ки арзон шуданро сар кард. Агар ки пайдо шавад, он якум бор то 28000 мумкин ки фурӯяд, баъд аз он камтар боло бирояд, яъне ки қимат шавад то 38000 ё 40000. Баъд пайдо мешавад дувайнаи вершина меган, яъне ки дута ранги кӯҳ барин пайдо мешавад. Дар экрани худ дида истодед, мисол дар экрани худ дида истодед ки мисол мефурӯяд то 28000, баъд мебирояд, яъне ки қимат мешавад то 35 ё 38000. баъд аз он арзон шуданро сар мекунад то 20000. барои чӣ то 20000? Барои он ки дар инҷо уровни ҳаст, уровни 2017, ки дар онҷо уровни 20000 буд. Агар ки ин ҳам аз ин ҳам фурӯяд, агар як дигар уровни ҳаст, он $12000 мебошад дар инҷо. Агар ки инро пробой када натонад, яъне ки арзон шуда натонад, дар уровни бакавом уровни меравад, яъне ки дар мисол навхи рафтан мегирад то соли 21 то соли 22. баъд аз он агар ки инро аз ин ҳам гузарад, агар мумкин ки боз то 12000 арзон шавад биткоин. баъд аз он соли 2020 мумкин ки боз қимат шавад. Агар ки қимат шавад, агар мо медонем ки ҳар сол он 10 баробар қимат мешавад, барои он дар оянда мумкин ки 10 баробар қимат шавад. агар ки биткоин дар уровни 20000, яъне ки аз 20000 кам нашавад ва баъд аз он қимат шуданро сар кунад, агар он метавонад дар оянда $200,000 ёки $250,000 шавад як биткоин. ва дар айни ҳол ҳозир харидан бефоида аст, барои он ки он фуромада истодааст ва харидан фоида надорад. агар ки шумо харидан хоҳед, дар уровни 20000 харид мешавад. ман мехостам ҳамин маълумотро ба шумо расонам ва подписатсия кунед дар ин канал, лайк монед агар маъқул шуда бошад ва комментарий нависед дар бораи биткоин чӣ. Хайр, то боздид дар дигар видео.